ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамаатон хуб отансият ҳастед. меҳмонои нав хушомадед ба канали мо. бисёрам миннатдор ҳастам ки дар комментариҳо бисёр ҳам суханони хуб мегӯед. раҳмат барои дастгириҳотон. имрӯза навормона сар мекунем. мо аз ҳамин заказои компанияи Faberlic заказом омода будам ва камтар навор кардам ва пешкаши шумо гардонам. инҳо фери средстваҳо барои кухни, инҳо бошад средстваҳо, бисёр ҳам средстваҳои хубанд. ман бисёр аз инҳо да клиентҳо заказ мекунам. чанд борҳо навор кардагӣ ҳастам. инҳо бисёр ҳам сифатҳошон хубай. барои газ, плита, каструл бисёр ҳам сифати хуб доранд. клиентҳо аз инҳо бисёр мегиранд. инаш бошад пиёднаварди тел барои доғ, бисёр ҳам сифати хуб дорад. ин бошад крем барои литсои тело, бисёр ҳам креми хуб. инро барои худам мегирам, бисёр ҳам сифаташ хуб. бо собун аксия омода буд, бисёр ҳам арзон меғалтанд. агар ки 2 пар гирӣ арзон меояд. инҳояш бошад, худатон медонед, кисточка барои инаш барои бровону, инаш барои румяна. ана духтаро, ана падаркаҳои шагиман. инҳо ҳамаш комплект 4 дар набор 4 то креми дневной, ручной, вокруг глаз ва инаш бошад. вата барои макияж. инҳо ҳамаш падаркаҳои шагиман духтаро. ба хона кор заказ кардам. бисёр ҳам корти хуб. чеки ҳаст, аз компания заказ мекунӣ ва компания ҳам скидка мекунаду ҳам баъл метиҳад. аз рӯи баъл мо баъл ҷамъ мекунему звани баромада зарплата мегирем. инҳояш бошад гел губрикан. инҳо барои занҳо дахл дорад. бисёр ҳам сифаташон хубай. ана бини духтаро, ана мин кремо, якташ дневную, якташ ночной. инҳо падаркаҳои шагиман духтаро, бисёр ҳам сифатҳои хуб доранд. инаш бошад крем вокруг глаз. ана инаш пудра. бисёр ҳам пудраи хуб, қиматам кунист. ана инаш бошад хай туши максим, татон медонед. бисёр ҳам сифатҳои хуб. ино ҳама заказ шудагиянд. ана инаш помада, матвия помада. бисёр ҳам помадаи хуб духтаро. марҳамат, касе ки заказ кардан мехоҳад
номерҳои ма дар рӯи экран. марҳамат нависед. ё касе хоҳиши кор кардан мехоҳад ҳамроҳи мо, марҳамат нависед, ҳамроҳ кор мекунем. инаш бошад. карандаш падвод кард бисёрам хуб. бинед ки чӣ хел ранги сиёҳаш намеравад. ба худам як принсип заказ карда будам. принсипам бисёрам принсипи хуб. инаш камтар дар видео номаълум омада. инаш румияна клен заказ карда буд. румиянаш ин шарикӣ. инаш бошад пудрови шарикӣ. духтарова инаш хай худатон медонед. пудрови помада буда ин. ҳамроҳи туш инҳо аксе шуда буданд. агар тушро гирию худаш танҳо камтар қиматтар меояд ва ин пудрови помадаро ҳамроҳ мегирӣ нархи пуш ҳардуяшон меояд. ва инашам помада дуто аз ин помадаҳо заказ карда будам. крем зелёни чай заказ шудагӣ буд. крем заказ карда будам. ина тамошобинони азиз, ина заказои ман. марҳамат, ина мо доставка дорем. фақат мо ҳамин аз хона офбори шуморо оформим мекунем. худатон боратонро мегиред. анаку тамошобинони азиз, имрӯз падари Сайҳона гӯшт оварда буд ва имрӯз камтар хомшӯрбо мекунем. дар давоми видео ва пешкаши шумо мегардонем. ана ин оша барои хомшӯрбо устухондороша ҷудо мекунем. барои хомшӯрбо мемонем. ҳозир хомшӯрбо мендоем. ва мондагиша пакету отдельно карда дар морозилник мемонем ва кадом рӯзе ки хӯрок пухтанӣ шудем истифода мебарем. ана Сайҳона боша бояд ҳамроҳи ман корои маро ёрдам кунад. отдельно када меандозам. дар морозилник мемонам ва каяки дар кор шид баъд гирифта овқот мекунем. лаҳмоша ҷудо карда отдельно мемонам. инҳоша манту мекунем. ягон рӯз бекортар шудам. чанд вақта ки мантуам накардам гудакода. баъд манту мекунам шона. Сайҳонаам бояд кутима ёрдам кунада. агар не бого гира овози гирашоли буду просто мо овоза кушта гаштарака овоз мондагием. анаиша барои манту мемонам лаҳмошаё анаиша
برای یگان اوقات کردم. نه ایناشم همشم پاکت میندازم و در مرازلنیک میمونم که یکی در کلشی بگرفته کم کم استفاده میبریم. انا تماشابینان عزیز، از ما خام شوربا میندازیم. های همه بانوانی و همه خورش ها را میتونن از دستشان میآید و خیلی مهم کم ترک خواستیم همراهی سیحانه هم خام شوربا کنیم و هم کمتر نوار کنیم. گوشتای ما جوشیدن و نکنم پیازش انداختم. نکنم کارتشکا هاشم میاندازیم و بالگرم بیز کردیم انداختیم دهنش محکم میکنیم و پستر میمونیم که تا که میده جوشیده خوش رو هم شیره دراره و هم مزدیت. تماشابینان عزیز، خام شوربای ما هم تیار شد. انا کشیدیم سالاد تیار کردیم. انا میشینیم اکو یک جایه ما اوشین میکنیم و ما اشتیای تمام به شما همچنین. در همین جا ما بلاک خود را به آخر میرسانیم تا بلاک های آینده در پناه خدا باشد. خدا نگهبانتان باشد.